дар ин дарс модулҳои бо ифодаҳои зарбу тақсим, яъне байни ифодаҳо зарб аст, ифодаҳои мураккаб шуданаша мумкин аст. Бо ёрии модулҳои квадратӣ кор кардан ҳаракат мекунем. Мисли дарси пешина дар инҷо модулҳои мураккабро дида мебароем. Масалан, мантиқи асосӣ дар инҷо чи аст? Агар мо ду ифода дошта бошем, бигзор ифодаи а зарби б бошад, мо медонем ки агар нол бошад, а ё нол аст, ё ин ки б баробари нол аст. Мехӯем, ё ин ки агар тақсим бошад, а тақсим б баробари нол. Дар инҷо б нол шуда наметавонад, бояд диққат кунем, а ҳамвақт баробари нол мешавад. Агар ҳамин ифода дошта бошем дар тақсими ду ифода баробари нол бошад, ҳамвақт суратро кор мекунем. Лекин дар инҷо агар модулҳои мураккаб бошад, дар тақсим бояд диққат кунем, ки дар ин дарс мефаҳмем. Масалан, бигзор чӣ бошад? Аз модули сода сар кунем. Бигзор шумо x минуси 5, ки ин модули квадратӣ аст, бошад баробари 0 бошад, чӣ кор мекунем? Агар якум мисол бошад, мо медонем ки якум қавс баробари 0 аст, ё ин ки дуюм қавс баробари 0 аст. Аз инҷо яъне x 5 аст, ё ин ки x баробари 1 аст. Хай биёед агар модулҳои мураккабтар гирем, бигзор чӣ бошад? 16x квадрат минус 1, ин модули квадратӣ дар якум қавс, дар дуюм қавс бошад x квадрат минуси 6x минус ҷамъи 5 бошад, масалан баробари 0. Ва инро чӣ кор мекунем? Дар инҷо мантиқ якум қавс баробари 0 аст, яъне 16x квадрат минус 1 баробари 0 аст, ё ин ки x квадрат минус 6x ҷамъи 5 баробари 0 аст. Агар мо якумашро агар бинем, ин дар кадом ҳолатҳо, ин агар ба қавсҳо ҷудо кунем, мо медонем ки 16x квадрат минус 1 чӣ аст дар аст? 4x минуси 1, 4x ҷамъи 1. Яъне як бора ҳамашро дар қавс ҷудо кунам. x квадрат минус 6 ҷамъи 5 ҳам баробари 0. Хай биёед алоҳида кор кунам. Дар инҷо чӣ медонем ки x баробари 1 тақсими 4, ё ин ки x баробари минус 1 тақсими 4. Ин мо якумашро кор кардем. Бигзор а биём, инро a-ро кор кардем. Акнун b-ро дида мебароем. Дар b бошад, дар инҷо дуюм ифода 0 аст, яъне x квадрат, ба қавсҳо ҷудо кунем, ин чӣ мешавад? x минуси 5 ва x минуси 1 баробари 0. Аз инҷо медонем ки x баробари 5 аст, ё ин ки x баробари 1 аст. Яъне мо дар охир 4 реша ёфтем ва ин 4 реша решаҳои модулаи аввали мо, яъне ин аст. Яъне ин модула 4 реша дорад, ки мо онҳоро ёфтем. Дигар намуди саволҳо дида бароем. Масалан, дар инҷо қавсоне ифодаро кушода доданд. Лекин мо ин намуди саволҳоро, ин модули куби аст албатта, ки ба қавсҳо ҷудо карда метавонем. Чӣ кор карда метавонем? Нигоҳ кунем, дар ду ифодаи аввал дар инҷо x квадрат монанд дорад, онро аз қавс берун кунам, дар инҷо чӣ мешавад? x минуси 5 мешавад. Аз дуюм ифода ду аъзои як хел аст, ин 9 аст. 9ро агар ҷамъи 9 гирам аз қавс берун, дар қавс x минуси 5 мемонад. Ва аз инҷо чӣ ки дида метавонем? x минус 5 дар ҳар ду ифода як хел аст. Инҳо ба қавсҳо агар ҷудо кунам, дар дуюм қавс x квадрат ҷамъи 9 баробари 0 мемонад. Ва ин модул агар кор кунем, x баробари 5 аст, ё ин ки x квадрат ҷамъи 9 баробари 0. Лекин мо дар инҷо медонем ки x квадрат барои 0 кардан, x квадрат баробари минуси 9 шавад. Лекин мо медонем ки ин имконнопазир аст. x квадрати ягон адад ба минуса робар нест ва дар инҷо ҷавобимон фақат x баробари 5 мешавад. Акнун биёед хай тақсимҳо кор кунем. Масалан, дар инҷо касрӣ дорем мо. Дар инҷо чӣ хел ки метавонем ифодаро агар кор кунем, мо чӣ хел гуфта будем? Вақте ки касри мо ба 0 баробар аст, сурат ҳам вақт ба 0 баробар аст, махраҷ не. Лекин махраҷам бояд тафтиш кунем. Барои чӣ? ҳозир мефаҳмонам. Биёед ба қавсҳо ҷудо кунем суратро. Ин чӣ мешавад? x чанд шавад? Ба қавсҳо ҷудо карда метавонем. чӣ кор мекунем? Қавсҳо ҷудо шавад бо ёрии дискриминант, ё ин ки дигар методое ки мо ёд гирифтем. Дар инҷо a баробари 1, b баробари минуси 4 ва c баробари минуси 8. Ва агар мо дискриминант истифода барем, x1 ва x2 ба чӣ баробар аст? Минуси b 4 плюс минуси дар решаи мо дискриминант чӣ мешавад? Агар як бора кор кунам, ин баробари 48 мешавад. b квадрат 16 минуси 4ac 32 48 мешавад. Тақсими 2 мешавад ва ин баробари чанд мешавад? 4 плюс минуси решаи 48. Албатта ки мо инро сода карда медонем. Тақсими 2. Ин аст решаи мо. Дар махраҷ x минуси 5 шуда наметавонад. Агар минуси 5 шавад, мо бо 0 тақсим мекунем.
ки ин қоидаро вайрон мекунад. Бо ягон ададро бо 0 тақсим карда наметавонем. Мо бояд сурат ва махраҷро барои ин тафтиш кунем. Агар мо дар сурат минуси пай вақте мо докор минуси пай ёбем, онро аз решаҳо бояд яъне ба решаҳо дохил накунем, чунки вай ҳам дар махраҷ аст. Масалан ина дар дуюм мисол дида метавонед биёин инро кор кунем, ба қавсҳо ҷудо кунем мешавад. Мисоли осонтар гирифтам. Ин чӣ мешавад? Бахад x ҷамъи 8 ва x минуси 1 нигоҳ кунем x ҷамъи 3 x минуси 1 баробари 0. Аз ин мебинем решаи ин модул ба чӣ баробар аст? x минуси 8 ё ин ки x баробари 1 ҳамин нест. Лекин яке аз решаҳо дар махраҷам мавҷуд аст. Дар махраҷ мебинем x баробари минус 3 шуда наметавонад ё ин ки x баробари 1 шуда наметавонад. Чунки вақте ки инро мо монем, махраҷ 0 мешавад ва ягон дар ифодаи касрӣ махраҷ 0 шуда наметавонад. Барои чӣ кар наметавонем? x1 шуда метавонем дар махраҷ гуфтем, лекин мо дар боло x1 ёфтем. Барои ҳамин инро мо хориҷ мекунем аз унвони решагӣ ва решаи мо фақат минуси 8 метавонад. Яъне ин модула фақат як реша дорад ва он минуси 8. Дар асл мо дидем ки ду реша дорад, лекин яке аз решаҳо ҳам дар поён, яъне дар ду команда бозӣ мекунад, ки ин мумкин нест. Барои ҳамин якташро берун мекунем аз унвони решагӣ, чӣ ки гуфтем, ва решаи мо яктаст минуси 8.